Биё, биё, кампирҷон, биё. Куҷо биё, куҷо биё? Рафтем охи? Куҷо охи, мошин қади намерем. Э, мусафеди сода, о худ монда мошин чӣ дар кор? Мошина ки бурдем, расход зиёд мешавад. Ҳоли зимистон берно лои чал. Магарам аввал ира бубурем мойка, 20 сомон бутем, ин мошина бушван. Дуруст? Дуруст. Дуруст. Ана ба бубурем заправка. Дуруст? Дуруст. Ҳоли ҳаво ки хунука, бисёр вақт гизи холӣ қити мошин заводить намешавад. Магарам ки ҳам бензин преземша, ҳам газ. Дуруст? Дуруст. Расход зиёд меша? Зиёд меша. Зиёд меша. Бурои ана ҳамуқа мошин чӣ дар кор худ монда? Бе мошин такси қити мерем, мусафед. Кампир, эй, чи ба таксид расход намеша? Не. Чӣ хел намешиде? Меша, таксир пул мете. Пул наметем, мусафед. Ҳамин ранги ҳардофина рафтем ки расидем, я дуо метемши, мефурӯем, мерем. Бурои я 5 сума гирифтум, бисай. Таксире ки дуо медода бошем, ба барои чӣ 5 сум гирифтӣ? Охир панҷ тунни гармак мегирам, мегирем, мерем дастмонда. Ана ҳамин расход нестай ба. Охи ҳам то нон харидана як карсон кулча напухтӣ, мегирифтем, мерафтем. Э во, о як карсон кулчаро ки мепухтум, рафтан чӣ дар кор буд? Хонада мештем, мехӯрдем. Ӯ кулчада расхода намегӣ ту. Шир харидан дар кор, рӯған қиматай, мусафед, рӯған медоист дурни вайда, орд қиматай, орд қити мекунӣ вайра. И субо дар зимистони хунукӣ да аловиам камёфтай, бо ӯ да аловӣ дар кораи, мусафед. И қадар проблемаро биту хубтараш ки ҳами 5 сомонак да панҷ таак нун бигирем, гармакак дар расмон бигирем, бирем. Ӯ хуб нестай? Расход камтар. Қандата зан, кампирҷон, экономистка. Мода пешдро, мусафед, рафтем. Рафтем. Пешдро. Рафтем, рост мегӣ. Э, боби, э, мама, бо куҷо рафтесен? Ҷои ҳарвақта. Меҳмонӣ. Меҳмонӣ? Я ҳамин шумо ҳар рӯз меҳмонӣ мерен. Ма 25 шидам, 25 сол шуд, шумо меҳмонӣ меред. Охи, э бача, мо ки дар хона бестем, проблема бисёр меша. Расход мешавад. Як рӯз дар хона бесте? Вой, намеша, мо бояд меҳмонӣ биравем, наместем. Барои чи ака? Вой, охи мо ки дар хона бестему меҳмонӣ наравем, охи ба вайё хони худмон меҳмонӣ меоянд.